Acayip ehtiramdar halk doret, şumongay muhtaram Emomali Rahmon. Kadam kuşmondet bar mulki moyon, şumo payvand kari rohi buzurget. Ey kadam kuşmondet Emomali Rahmon. 12 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Қирғизистон ба боғи миллӣ Алаарча ташриф оварданд. дар ин ҷо сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров аз боғи миллӣ Алаарча ва намоиши фарҳангӣ ки ба хотири ташрифи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид боздид намуданд. бояд гуфт ки боғи миллии Алаарча дар баландии 2000 метр аз сатҳи баҳр дар масофаи 40 километр дуртар аз пойтахти Қирғизистон шаҳри Бишкек қарор дорад. боғи миллӣ дар мавзеъҳои зебои табиат қарор дошта барои сайру сайёҳат маҳалли дилфиреб аст. сарони давлатҳо зимни ташриф ба ин ҷо аз манзараҳои дилкаши боғ ва намоиши ҳунарҳои мардуми қирғиз бозӣ намуданд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳунармандон суҳбати самимӣ доир карда ба ҳунарҳои воло ва маҳсули дастони онҳо баҳои баланд доданд.